Салом, бинандагони азиз. Соат ба вақти Прага 10 аст. Ман Мирзонаби Холиқзод аз қароргоҳи марказии Радиои Озодӣ дар Прага барои шумо сархати мавзӯъҳои рӯзро муаррифӣ мекунам. Баъди 3 соати дигар дар пахши мустақим барномаи хабарии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мешавад, ки ин ва дигар мавзӯъ матраҳ мегарданд. Муҳлати карантин ба охир расид. Имрӯз аз бемористони осоишгоҳи Харангон донишҷӯёнеро, ки аз шаҳри Вуҳани Чин ба Тоҷикистон оварда буданд, ба хонаҳояшон ҷавоб доданд. Онҳо муддати 15 рӯз зери муоинаи табибон қарор доштанд ва ду бор аз ташхис гузаштаанд. Ба гуфтаи пизишкони тоҷик, дар ҳеҷ яке аз онҳо коронавирус ошкор нашудааст. Худи донишҷӯён аз шароити нигаҳдориашон дар карантин чӣ мегӯянд, дар барномаи хабарӣ бароятон тафсилот медиҳем. Дар Ирон шумораи фавтидагон аз коронавирус ба 16 нафар расида бо мақомот аз он нигаронанд, ки сирояти ин беморӣ тавсеа меёбад. Рӯзи сешанбе муовини вазири беҳдошти Ирон эълон кард, ки коронавирус ба ӯ ҳам сироят кардаву гирифтори бемории COVID-19 ва дар шифохона бистарӣ аст. Дар чорчӯби иқдомҳо бар зидди тавсеаи сирояти коронавирус, мақомоти Ҷумҳурии Исломӣ консертҳо, қувваозмоиҳои футбол ва дигар чорабиниҳои дастҷамъиро манъ карда, дар як идда вилоятҳо дарҳои мактабҳоро ҳам бастаанд. Ва ҳоло иттилоот оид ба ҷараёни омодагӣ ба интихоботи Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон. Бино ба иттилои Комиссияи марказии интихобот ва райдиҳии Тоҷикистон, ҳазорҳо ҷавон имсол бори аввал ҳаққи ширкат дар интихоботи парлумониро пайдо карданд. Ин гурӯҳи ҷавонон, ки тоза ба синни райдиҳӣ ворид шудаанд, имкон доранд рӯзи 1 март дар қатори дигар сокинон пои сандуқҳои райдиҳӣ бираванду ба ҷонибдории номзади дилхоҳи худ овоз диҳанд. Аммо оё ин ҷавонон, ки 4 рӯз пас бояд дар интихоботи парлумонӣ ширкат кунанд, дар бораи ин маъракаи сиёсӣ ва номзадҳо чӣ медонанд ва аз ҳаққу ҳуқуқи интихоботии худ огоҳ ҳастанд? Як сокини ҷамоате дар Ҳисор намедонад, тақдири радиоузелаш, ки ӯву даҳҳо ҳам тақдиронашро имрӯзҳо саргарм мекунад, чӣ мешавад. Ӯ мегӯяд, 3 сол боз тариқи ин радиоузел барои сокинони деҳаи Ҳаётинав ва кормандони муассисаи таълимӣ истисноии нобиноёни шаҳри Ҳисор барномаҳои радиоӣ дар рӯзҳои ҷумъа амри маъруфро пахш мекард, вале масъулони ҷамоати Ҳисор ба ӯ гуфтанд, ки ба ин кораш хотима диҳад.